салом тамошобинои азиз, хуш омадед ба канали мо. Ана имрӯз боз моҳи тозакунӣ будааст. Моҳи бисёри шавҳарам дошта омадан дами хунукӣ сетка мондагӣ буданд таги чиба яхба озерба ҳамхели дина рафта проверка карда омадан моҳи бисёре оварден анакун ин моҳие ҳамеша ҳозир тоза карданам дар кор барое ки як рӯз гузарад ана агар аллакай тоза карданаш қаин мешад пӯстирӯшки қоқ шуд баъд тоза карданаш қаин мешад. Барои ҳамин гуфтам гирамо мекардаги кор имрӯз бошадам пага бошадам барвақтарак тоза кунам моҳиҳоею баъд чӣ кунам маразиникба мемонам бо бирён мекардагиша мегирам алоҳида намехели хай ҳозир моҳие тоза мекунам. бинед чӣ хел моҳиҳои калон калон шука ино ҳар хела моҳиҳо ғалтида сеткаба ана аку хай тоза мекунам шумои ҳамроҳ мегирам то охир тамошо кунед. Он бо давомаш моҳиҳое мепазем як ҷоя мебинем бо чӣ хеле мепазем чӣ кор мекунем. хай бо мо бошед. Он ана хаварои азиз, ана инҷо ман моҳиҳои ҳамаша тоза карда гирифтаму як дона шукеша то чӣ кардам бирён кардам. ана як дона шука ана ҳамхели ана миқдар шуд. боқи мондеша шавҳарам гирифтану каптит кардан. каптитам беҳад бомазза мешад моҳия каптиташ. ана як дона шуки калона гирифтан каптит кардан. баъд боқи монда ана ин моҳичаҳо бошад окун ном дорад. ана бисёр бамазза ҳам меш. ана ина каптит кардам хеле мемонем холодильникба ягон чӣ намешад. ин пухтагӣ меистад холодильникба ҳеҷ чӣ намешад. набинед пуштакошам хеле хуш сурха ки бӯякаш аҷоиб бамазза пуромудос хеле бӯи дуд метиҳад як маззаи аҷоиб дорад. ана
боварӣ дорам имрӯза влоги мо ба шумо писанд мебиёд. фикру ақидаҳотонро нависетон, лайкои худатонро монетон. Марҳамат, биёед моҳи хориба, ана моҳии свежи озера медоред, ана хоҳед бирён мекунем, хоҳед каптид, ана бо мо бошедон. Хайр, дӯстои азизам.